Tüyden ne giyiyorsun? Zapiste bu dernek ne? Klasora fazla devam ediyor. Beşi. Abdaş. Ganda bir klasa. Ganda YouTube'a me fama. Poli ko real na İne patsan şaş da klas çorunam. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Chikhalem barodaro. Xuben, sozen salomati sozan karo xuban. Zindagi xuban, tenjan hamma xub. Salomatishki. Nasibush ki oğlum ne şah bu videoyu ne? Ey zinda boshin barodaro. Hazor avat ki xato nafahmidem va. بچه ها همتون در سلام علیکم برای ابونچی های نو اومدگی همی کانال دارم برای پادپیشک های نو که همی جا پادپیسات کردین اولود میده ده هزار رحمت همتون دوست میداریم انکه بیاین چپ Avrat sinat ira gush knene diqqat nate. Salom alaykum barodaro hama kasay bori like hame jiqem ki hami chiknan. Panj hami hama bina mura barodaro hama 100% chkhali ki shmo fikr meknin dar asl khali gap chap ichi nest hama 100% hama tenja yagon kas begem mod yagon zurovariam kadagi nestay hama saday شما خوبین سلامتیتون سوزه انک سوالای شما را میخونیم و سوالای جواب میتین نکی سوالای سوزی که رستمی کل چه خیلی بارانی دلبایب چه خیلی سوالا را نتین مقصد کم ایولی هم لایکو کم ایودام کم ای ما گفتیم 500 600 کس شما باید صحبت ادامه میتین برای هم که برای که گپای مهم داریم اگر روزی 150 کلاس شوه گپای مهم سر میشوه گپ نیست саломат бошем бародаро чӣ гуфтанем одамое ки блогерое ки мақсад чӣ кардем видеора гирифтен монден бигем ҳисоби мо нева ки бигем да зиқиву як одами дига да як мусибат як одами дига да хирсандӣ карден одам шири хом хӯрдаги одам зиёд бехатогӣ намешава ҳамаи мо хатогӣ мекунем ҳамаи мо мақсад хато кардан дар дунё западло нест просто хатогиро ба кала нагирифтан хатогиро павтор кардан западло бале акай барон барам ка бародарои ман раҳмат ки моро нағз фаҳмиден раҳмат ки хуб қабул карден мо видеоро удалит кардем мутаассифона барои чӣ барое ки рости гап хидмона ҳам тараф вақти ҳамсӯҳбат шидем қатъи ҳаму бигем ҳаму занҳо мақсад ма ҳами шаҳриёро ҳам одами туфтамунай ҳамидам жал кашид ай ҳам одами 25 не чаро ме ҳиҷа ҳеҷ ка бегино нест аки мақсад мо хеле гуфтем ҳамаро ба кала мегирем мақсад чизе гуфтагӣ боша чизе ки боша ку дар тақдирмон боша мебинемаш шумо хубен саломатитон хубай коротон созай аҳли байтон хубай همجای برادر التماس کرده اده بر نوشته بود با التماس کرده که اکای برام بگو که مخلص کدام کمانده فوتبال تیجی بود من خواندمش و بانودم من اصلا مک بالچ کمانده میلانم برادرو بعد ای بارسلونا را قدی خوب شو میبینم اینا بو هستن خیلی مرغایی که قرات میکنن خیلی مرغا را ما میتونیم مدلت کنیم زبلکی رو ود کنیم برای هم ما در کانال مونده آدمای خوب آدمای بگیم одамое ки бақлан ҳурмат мекунам ва моям инора дӯст ҳурмат дорем барам қа юсуфчай додарат қати моай ҳамиҷай иншолло ки мо нигаҳбиниш мекунем наи брачка қати вообщем мама 100% илтимос ҳами видеора бигирен дар историётон инстаграм дамонен падилитса кунен штоб чӣ шава ҳама бина ки чӣ хеле ки шумо фикр мекунед хеле ягон гап нестай моро оли ягон ҷаримаи вазминам накардан ягон кас мо ягон чизам талаб накардааст ягон кас барои ҳамин видео даже карданам моро ягон маҷбурам накардааст ба номи худо қасам бием бачаҳако ҳамин фикри безеба як тараф монем позитивни любой чида фикр кунем чӣ гуфтӣ бале яъне ки позитивниш ай ҳамун тараф ки این ویدیو را удалит کردیم و просто так удалит نکردیم یعنی دانسته فهمیده удалит کردیم و از این روز پس именно در همین کانال اولود медиа ویدیوی فقط پیزدیت که فقط جدت کنین مالی
Султон! О, баъд канали Чахчах гап чапдам подписаться кунед. Канали Чахчах гап чап даргоҳи ма ба телефон бидурам, ссилкаша таг намемонам, бидурем подписаться кунед ва спонсори ҳамешагии мо хидмонем, хидмонда бидурем подписаться кунед, лайк монед. мо иншоалло ки ба қариби навигариҳои беҳтарин дорем. Ина дударо қатъиян акҳо қатъиман. ҳама сад фоизаи обод бошен, зинда бошен. Шахр батл намеброя, барои ки мо намеброем. Мо да чӣ дар кӯрбат. من نفرم برام دو باتر بزنم ادمینی چاوا о панотон ба худо зинда бошин. гап нест. ҳазор рамад бачо. ами шумо саломат бошен, дастгирӣ кунед моро. мақсадам кору бори мо бароям қай ки шумо тамошо кунед, дастгиримо кунед. баъд премьерара бугу, премьеран ирӯзпага. ирӯзпага клипи агар дӯсти ту Путина тамошо кардагӣ бошед, клипи дӯсти ту Путин мебуря ки давно сиёмкаш кардагем. клипа ки ман намегум гарани зурмоиша аждад кунед, просто мепартоемаш, бидурен тамошо кунед, бао битен. маъқултон шид. агар и қирка маъқултон шид, евай маъқул мешава братан. хеле гап и вариант надорад, там маъқул шид, маъқул нашид надорад, фақат як вариант дорад. маъқул мешава. гап нест. зинда бошен, трекои нава интизор шен, трекои нави. гуфти Рустам пиздецкия пешай. ҳамеша сарбаланд бошен, падар модара нигаҳ кунен. агар падар модар наброен, сагиро ки дар Россияен, сагиро сума тез тез роӣ кунен. ғарибо ҳаматон дар раҳмат, комментариҳои ҳамата хондум. ҳазор раҳмати калон. касе ки гапи туфта гуфта, ӯ значит мафкураам надошта, намефаҳмида гап дар бораи чия. зинда бошин. гапаш нест. насибуш ки ҳамаш мешава гапаш нест. дилавни боша саломатиш ки давай.